Салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман марҳамат. Якти лайка занитон илтимос, подписатсия фаромӯш накунтон. Ин хоҳиши ман, илтимос. Бародаро, ҳамин акоманда 8 қатор боғи фурӯшишон аст. 3 гектар 8 қатор даро, як қаторашам 40 бех 45 бех дарахти зардолушай. Сортаи зардолу бародаро абрикос, бисёриш абрикос, шишахурмоӣ бо бои бинигорӣ намехе гапу коро бародаро. Ҳама сортаи нағз ана боғ ҳамин сола фақат ин боғашо мефурӯшанд халос. ман тагош ба хай каматон пухтагиёш рехтагӣ. дарахтҳо тайёр. Ки мегирам гӯянд марҳамат. Телефон кунад ҳамин номеро, ман бурда худам нишон медиҳам. Албатта ҷобаҷо карда медиҳам. Мана бинитон нархаш бародаро 30,000 сомон бо савдо мекунем. Албатта 30,000 сомон ба харидор вай бошад ки дилаш бадорад, мана биёд бо каматон гузашта албатта метиҳем. номери телефон экрананда ҳай. Гапи мӯл чизе не. Як бор дига мегӯям 3 гектар 8 қатор, ҳар қаторашанда ин примерно 40-45 бех мешай. дарахти зардолшай. Дарахтош 20 сола 25 сола мехояд. беҳад зӯр бародаро. Албатта телефон кунтон, ман бурда нишон медиҳам. боғи тайёр. боғ дар Чилгазӣ, дар Ганҷак буд. ҳамашанда ҳай бародаро. ҳама дарахтшанда ҳосилашай. яхелаш беҳад зӯр карагӣ, яхелаш камтаракак тунуктар, намехе плюс минус нақс карагӣ. 30,000 сомон бо каматон савдо мешавад. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. маълумоти пурра албатта телефон кунтон, ман нишон медиҳам бурда бо мефаҳмонам хушрӯка чизе буда чизе гапу кор. ҷоҳош нағз, сари раи худашай инанда бемалол, тагош тоза бемалол кор карда мешавад. худохоҳ иншоалло барака меёбитон. ҳамин подписатсия ки лайка фаромӯш накунед, аз шумо ҳеҷ чӣ набарад. барое ки ягон одам баҳравар ёбад. лайка бисёртар шавад, бисёртар одамон мебинад, баҳра меёбад як одам харида.